Toyota Corolla соли барориш 2008 дӯстони азиз мошин вагон мебошад. Мани намуди бернаи мошин. Мани намуд асқафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титроник, венинҷанда монитор дорад, пробегаш пробегаш маълум не, калиташ нест, ҳозир мефаҳмем. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед, рӯлош лифт. мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.5 усилини гуфтосиям, сӯзишвориш бензин. расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад. мани чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 978 33 37. Opel Astra G соли барориш 2001. мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. ойнавош сиёҳшиша буда. мани намуд асқафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 179 000 километр пробег. ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 инжектор мебошад. сӯзишвориш газ бензин. расходаш 10 та газ гирӣ 75 километр мегардад. мани чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. нархи мошин 53 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 755 77 70. Toyota Ipsen соли барориш 2007 дӯстони азиз. мани намуди бернаи мошин. мани намуд асқафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. ҳозир мефаҳмем чӣ наворотҳои дохили салонаш аст. ин дохили салон дӯстон 4 электропакет, центр замок, инҷа монитор дорад дӯстон. пробегаш ҳозир мефаҳмем. пробегаш 83 000 километр пробег дӯстон. коробкаш автомат дине. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. мани ҳолати салони қафои мошин. ин ойнавои қафоашба иҷозаташ аймекро яхта раҳсамошкаш будад, иҷозаташ набудад. ин багажошам кушодам мене. чӣ хеле ки дида истодед, ҳолатош хуб. ин 7 касе ҷои нишасташ 7 касе дӯстон.
мотор 2.4 сӯзишвориш бензин. Расходаш 10 литр 11 литр ба 100 км мегардад. Манин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. боз як бори дигар ёдовар мешим якта раҳсамошкаш ҳай халос битосиям. нархи мошин 85 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 38 24 25 904 65 84 44. Opel Combo соли барориш 2006 дӯстони азиз. мошин вагони мебошад. манин намуди бернаи мошин. мана манин намуд аскафои мошин дӯстон. ман инҷа ҷои боркашониш. дохили салон ду ойнаи пешаш электра, коробкаш механика дӯстон. инҷа магнитофон дорад. пробегаш 214 000 километр пробег. ё ин дохилаш ҳолаташ бисёр хуб дӯстон. мотор 1.6 инжектор сӯзишвориш бензин. расход чӣ қадар? расходаш 8 литр ба 100 км мегардад. нархи мошин 56 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 38 24 01 92 779 45 46. BMW 320i соли барориш 2006 дӯстони азиз. манин намуди бернаи мошин. манин намуд аскафои мошин. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷанда наворотош ҳаст. пробег чанд пробегаш? майли кофиga telefon qil. این حالت салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. пробегаш дӯстони. мотор 2 сӯзишвориш бензин. нархи мошин 68 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 724 0004. Opel Karavanji соли барориш 92 дӯстони азиз. комплектасияш селексион мебошад. манин намуди бернаи мошин. ёдовар мешим ҳуҷҷатош то моҳи октябри соли 2021 ҳам ойнаҳои сиёҳшичаш ҳам санҷиши техникиш. манин намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ин қафошанда боз задни камерашам ҳаст. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. мана дохили салон инҷа ду электропакет дорад. коробкаш механика. инҷа CD плеер дорад дӯстони азиз. пробегашам ҳозир мефаҳмем. пробегаш 257 000 километр пробег. мана 257 000 километр пробег. манин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? ҳозир манин ҳолати салони қафои мошинам мебинем. ин ҳолати салони қафои мошин мана
من گفتم که شخصانی که خریداری میکنند یعنی بچه‌های یاش به پدر که من کودکای نورا میرفتگی به این تحفه موتور 1.6 1.1 سوزشوارش گاز بنزین газаш евро 4 210 расходаш 10 та газ киди 100 та изофа мегардад бисосия ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 43000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 277 81 82